دیگه گپ زده نشید. خوش آمدین که اون کسب باشه مرحمت که یگان سوال جواب مقصد یگان پیشنهاد داشته باشیم بنویسین. می‌بینیم سوالات شما را جواب میتونم برادرای عزیز. در بازی در کانال توجیکون تیوی ما اکاد دیم کانال ما در روزگیرش کنکورس هفته سه برادرای عزیز. شماره بلیت 800 دونه، نرخ بلیت 1000 روبل. روزی اکثر هفته سه کدام 5 دونه میگیره، یه دونه پدرکه. نه تا 20 نمی ماه اکثر هفته سه کدام 5 دونه میگیره، یه دونه پدرکه برادرای عزیز. 105 دونه پریز آبشی همگی 105 دونه پریز، 3 تا شاه جایزه ماشین خچبکی سالای 98 97 96 سال. خیلی ماشینا ساسیانیش به حد بد سازی بدن. انا ماشینا دا یگان کمبودی نیست برادرای عزیز. تانیروفکا، یک ساله حجت، گاز بنزین، خیلی یگان کمبودی بگیم نداره ماشینا برادرای عزیز. کنورت های پلیش 102 دونه کنورت پلی 5 دونه 100 دلاره، 7 دونه 10,000 روبله، 10 دونه 5,000 روبله، 20 دونه 3,000 روبله، 30 دونه 10,000 روبله، با 30 دونه دیگه 1,500 روبله. обши 105 дона призои мо 3 та шоҳ ҷоиза ҳамагӣ 105 дона приз мешавад бародари азиз. кадоми хоҳишманданд мақсад желани доранд марҳамат кунед охири мо насиб бошад. финал эълон кардагем бародари азиз. успеҳ кунед билетҳоро харидор кунед. ҳози аксия кадоми 5 дона мегирад, як дона падаркай бародари азиз. успеҳ кунед. бахтона бисанҷед мақсад ҳам мода дастгирӣ мешавад ва ҳам хитонда мақсад ягон чи мебарен насибтонда боша мегирен. шоҳ-ҷоиза шуморо интизоранд бародарои азиз. мошино дар ҳаминҷа истодаганд ку ягон кас боша мақсад ки билета бигиранд, мошина бизананд, бигирана кунанд, бираванд бародари азиз. ягон кас зомабша ягон чи я лайка ягон ҳақалан ягон чи бинависа ки мо бифаҳмем ки ин бародара дуромадесиян чақчақ хадиси. бародарои азизу меҳрубон, ҳама каса ку як бор падилиса мекунем ку ягон чи чақчақ мекунем гап мезанем. гуфтем оиди конкурси розгири шумо камтар як маҳал суҳбат кунем, чақчақ кунем бародарои азиз. ки хеле шидам ба фикрам ки дар ин канали зуҳуршотеҷаи канал дии мода эфир нашда ба чанд қаши. бародарои азиз бахтона бисанҷед мақсад ки ба честнигии бозӣ мақсад гарантия мо метем ки ҷавоб метем ки мақсад ки ба гарант ша бозӣ ба гарант ша бародарои азиз. кадоме фикр мекунад меган махина сакесан мақсад боварӣ нест исуса ина мо ҷавобгар дар ҳамин бозӣ ака билета бихар насиб боша бародари азиз. бахта бисанҷ задӣ мегирӣ насиб боша. дар насиба дар ризқ дар ҳамо пешонид нависта боша мебиниша ҳатман дар нависта боша. худо тоғриш кунад. ҳамин худо тоғригиш дар биёра ҳеҷ шайда мақсад фарқ надорад. то як билет хати мошини шоҳҷоизада мебаред, да билет хати се фарқ надорад. ин насибаи тақдира мақсад ки бахта месанҷӣ бародари азиз. ҷаво як галай дига конверти пулӣ дорем. хай фикр кунед хитон бародарои азиз ки мақсад просто як бахта бисанҷ просто бигиям хел биги мумкин мебариша гӯи гуфта намеша бародари азиз. ин каналам ба фикрам чанд қашид эфир накардем. ягон касам нест ки бизоя як
کمترک چخچخ کنیم خطشون. овозом соз рафтаи сав шуда ки ягон кас бошад ки ягон плюс сай минус саймон нашки мақсад ки мо бифаҳмем ки ҳамин овозҳои мо соз рафтаиста. ва фикри ягон халқам нест ки як навиди бозии мо камтарак маълумот додем. бозии бародаро дар шаҳри Қурған мегзарад. кадоме хоҳишмандам мақсад мегӯяд ки ма пеши меом иштирок кунем, биен марҳамат кунем, рӯзи финал мо насиб шуда эълон мекунем ки ҳамин мақсад ҳамин бега мо финал дорем, биен айпеши марҳамат кунем, пажалуйста биен иштирок кунем. Айпеш эфир прямой эфир қати финал прямой эфир қати мегзарад. бародарои азиз, хай бо кадоме наметунанд мақсад дар Тоҷикистон нестиянд, ба тариқи эфир тамошо мекунем. бародарои азиз, ягон проблема надорад. бародарҷон ки ягон чиз банависен оиди конкурси мо. светишам маъқул наши, энержишам маъқул наши, ишбовашам маъқул наши. бародарои азиз, кадоме шунавидаиста бошед, кадоме дидаиста бошед, марҳамат кунед, ягон чиз банависед, мо барои саволои шумо тайёрем ки ҷавоб диҳем. бародарои азиз, аксия рафтаиста спел кунед, 5 дона гирифти, 1 дона падаркаи. бародари азиз, кадоме хоҳишманданд желание доранд марҳамат кунед, иштирок кунанд дар бозии мо. ба 1000 рубл иштирокчии ба 1000 рубл иштирокчии бозии мо мегардем. бародарои азиз, бахтона бисанҷем, просто бахтатона. нияти нек қати билета бигирен, иншоалло насиб боша. як чиз не як чиз мебурем иншоалло. уқад билетҳои мо ҳам бисёри бад неста ки мақсад бигем ки ё мақсад 105 дона мебуранд, 3-4 ҳазор дига месӯза мераванд. мақсад 800 дона акай. 800 дона 105 ташбурда бибаранд. як кас як 600 чанд қай дигаш мемонад. 690 чандташ. азиз, шӯхӣ ба шӯхӣ некишам. 10 минут шуд, ягон ба андазот неста ки қатишон чақчақ кунем. нехай 10 минут додим, ягон кас надромади канали мана. ба фикрам ки подписчикошам чихеле ки хован дам гирифтестиян нестиян. оз як видеочаи дига тари видеои пешинай просто бо хеле камтарак маълумот додагием мепартоимш, ура тамошо кунед. хай бародари азиз, ҳаматон дар шабои хуш. хай гапҳо ҳамон гапҳоай.
фикр кунем, бародари азиз, кадоме хоҳишманданд мақсади иштирок кунанда бозии мо. Паноҳтон ба худо, саломат бошед.